дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид шудааст ки 90% истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба бахши хусусӣ рост меояд. ин нишондиҳанда аз саҳми бузурги кишоварзони мамлакат дар раванди расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ ҳифзи амнияти озуқавории кишвар, махсусан дар шароити ду соли охир пайҳам омадани хушксоливу камобӣ гувоҳӣ медиҳад. дар партави нишондодҳои паём деҳқонони ноҳияи лағш соли гузашта дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ аз масоҳати 5333 гектар зиёда аз 100 000 тонна картошкаи хусифат истеҳсол карданд. ноҳияи лағш яке аз калонтарин ноҳияҳои картошкакорӣ дар ҷумҳурӣ ба шумор рафта, деҳқонон давра ба давра бо аз худкунии заминҳои бекорхобида майдони кишт ва истеҳсоли картошкаро зиёд карда истоданд. аз ҷумла барои кишти соли ҷорӣ дар амборҳои картошканигаҳдорӣ 11 000 тонна тухми хусифат захира шудааст. хоҷагии давлатии сурхоби агентии амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи лағш ҳамасола майдони киштро зиёд карда, бадин васила таъмини қисмҳои низомӣ ва дигар сохторҳои қудратӣ бо картошка боз ҳам беҳтар гардид. аз ҷумла барои давраи зимистон ва кишти соли ҷорӣ дар амборҳо ба қадри кофӣ тухмӣ захира карда шудааст. картошкакорӣ соҳаи асосии ноҳияи лағш ба шумор рафта, тавлидгари яке аз ғизоҳои зарурии дастархони мардум нони дуюм ба шумор меравад. ин аст ки аҳли заҳмати 1840 хоҷагии деҳқонӣ ба картошкакорӣ машғул буда, баробари таъмини эҳтиёҷоти хонавода ҳосили зиёдатиро ба бозорҳои кишварамон мебароранд. пешрафти соҳаи картошкапарварӣ дар ноҳияи лағш ба ташкил намудани системаи илман асосноки тухмипарварии маҳаллӣ вобастагии зич дорад. ин аст ки бо мақсади рушди соҳаи тухмипарварӣ дар шароити минтақаҳои баландкӯҳ олимони тоҷик дар ҳамкорӣ бо деҳқонон тухмиҳои ба шароити маҳал мутобиқу серҳосилро парвариш намуда истоданд, то дар оянда хоҷагиҳои картошкакор тавонанд майдони кишту истеҳсоли картошкаро боз ҳам афзоиш дода, дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти хусифат саҳми арзанда гузоранд.